салом дӯстон ва мухлисони ММА тоҷик, ба канали мо хуш омадед. Дар канал лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. имрӯз мо ба шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ММА тоҷик пешкаш менамоем ва шумо бошад моро бо лайку комментариҳои худ дастгирӣ намоед. Ташаккури зиёд. спонсори видеои имрӯзаи мо интернет-магазин либосҳои мардона мебошад, ки ба шумо беҳтарин либосҳо ва пойафзулҳои гарми зимистонро бо нархи дастрас пешниҳод мекунад. ҳама либосҳо аз матои олидараҷа ва пойафзулҳо бошанд, аз чарми тоза истеҳсол шудаанд. худ ва наздиконатонро бо либосҳои гарм аз фасли сармо эмин нигоҳ доред. барои фармоиш дар васиби рӯи экран буда нависед ва барои тамошои дигар намуди либосҳо телеграм канал дар зери комментария ҳаст. дар яке аз суҳбатҳояш Нурлулло Алиев чунин гуфт: чӣ гунае ки ҳамаи мо медонем, Лоиқ Раҷабов ба ҳарифи ман Матеуш Ребески ҷангида буд. ҳақиқати гапро гӯем, Лоиқ травма дошт, аз ҳамин сабаб натавонист ӯро шикаст диҳад. мо ҳама аз Лоиқ боварӣ доштем, агар ҳамин травма намебуд, насиб ҳамин будааст. айни ҳол ман дар форми хуб қарор дорам, вазнам низ хуб аст, тайёрӣ дида истодам. дар охир Нурлулло гуфт ки меҳнати калон ва душвор карда истодааст ва натиҷаашро танҳо аз худо мебинад. бояд хотиррасон кард ки шаби 11 ва 12 ноябр Нурлулло Алиев 9:0 маҳз бо Матеуш Ребески 81 дар чорабинии UFC 295 дар Нью-Йорк дар майдони Мэдисон Сквер Гарден вомехӯрад. дар айни замон ҷанговари мо дар Флорида барои муворибааш дар яке аз клубҳои маъруф Kill Cliff FC таҳти роҳбарии мураббии маъруф Генри Хуфт омодагӣ мегирад. мо ба Нурлулло омодагии хуб ва асосаш беосебро таманно мекунем. чӣ гуне ки мо медонем, варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов дар мусобиқаи UFC 294 ҳарифаш Натаниэл Вудро бо тасмими доварон шикаст дода дастболо шуд. пас аз муғориба Наимов дар инстаграмаш шабакаи аслии UFC-ро дарҷ карда хоҳиш кард ки бо яке аз ҷанговарони топ 15 ӯро муҳриба монанд. айни ҳол рекорди Муҳаммад Наимов дар UFC ба 2:0 баробар аст ва бисёр оғози ҷиддӣ мебошад. боз ҳам муҳорибаи навбатии Наимовро интизор хоҳем шуд ва ба ӯ муваффақиятро орзу мекунем. Сергей Павлович дар UFC муҳорибаи унвонӣ гирифт. чемпиони амалкунандаи UFC дар вазни вазнин Ҷон Ҷонс бо сабаби травма гирифтанаш аз муҳорибаи ба нақша гирифташуда бар зидди Стипе Миочич, ки бояд 11 ноябр дар мусобиқаи UFC 295 дар Нью-Йорк муҳориба мекард, хориҷ шуд. азбаски барои дубора барқарор шудани ҷанговари амрикоӣ тақрибан 8 моҳ лозим аст, роҳбарияти лига тасмим гирифт ки унвони муваққатии UFC-ро байни Сергей Павлович ва Том Аспинал гузаронад. дар бораи ин тағйирот директори UFC Дана Вайт расман хабар дод. Сергей Павловичи 31 сола ба силсилаи 6 ғалаба дар UFC меравад, ки дар раунди аввал ҳамаи рақибонашро нокаут мекунад ва Том Аспинали 30 сола моҳи июл пас аз ҷароҳати зону бо муваффақият ба октагон баргашт ва дар 63 сония Марчин Тибурараро шикаст дод. дар айни замон Сергей Павлович ва Том Аспинал дар рейтинги дивизионии вазнини UFC сатрҳои дуюм ва чорумро ишғол мекунанд. бояд гуфт ки Нурлулло Алиев дар ана ҳамин муҳориба баромад хоҳад кард. дӯстони азиз, ин буд хабарҳои имрӯзаи ҷамъовардаи мо аз ҷаҳони ММА ва ташаккур ба шумо барои дастгирӣ. то видеои навбатӣ шоду пирӯз бимонед.